Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ба наздики гапу чап як блогери чиркак видео кард ки як бародара фардандаш айдино гузашт. И бародар дар видео буромад гира нола кард ки оҷиро ғарибо ёрдам кинед мурдаи бачама тоисто мебарем, як кӯдаки навталшидаги мурдаша тоисто мебарем. Пула ҷамъ карда шумо моҷиро пула зад дар кисаш кӯдакша бар дар инҷа гур кард. Ана ҳамида ҳамин зуборои шайтонӣ мекунанд, пули муҳоҷира мехӯранд ва миллати тоҷика ҳамчун гадо муаррифӣ мекунанд. Мана саволумда любой ҷавоб те дар комментария навис. Дар комментария навис то рӯзе ки ютуб пул медод ҳамин гадо буданд ё не? Ҳамин гадо пайдошавишон чанд кашид? И блогерои гадо кати одаме ки кӯмак дар муҳтоҷанд договор мекунанд, пул мегиранд барои видео карданашон. Ба любой ҷошон қасам мехӯранд, дар коша мекунанд. ҳозир гадора ҳамон одаме ки бачаш мурда буд ман да занг зад гуфтиша гапу чапи чиркака ҳар гап мегӣ. Ман гуфтум тира лишна ягон гап нагуфтум и гуфтаниам нестум. Ҳамин одам гирифт ман ҳақорат кард. Ҳақоратша ман мемонам аз чиркак боша мега ки кагута ки ман ин ҳақорат кардам. Чиркак рута сиё мекунӣ ман отаите нестум. Бира отата ё отат тира тарбия кунад. Дар видео даже кати ман гав задагим дар видео гуфтагӣ ки тира отат тарбия кардаг нест. Барои ҳамка бародаро апа хоҳаро ӯ чиркак барои подписчик зиёд кардан, барои чаки заминити ки кори хайр мекунад. Кори хайр вақте ки ай кисатон хароҷот карден бурда як камбағал додед ана вай кори хайр мегӯям. Ай кори шумо мошенникӣ ай чиркак ту тӯҳмат кардест ки ман одам ҳақорат кардам, дар самом деле одам ана ҳақорат кардам. Ман ҳозир видеода мемонам. Аллоҳи меҳрубон ғарибонро нигоҳбон бошад. Фикрота найса ҳамин гадо бошанд дар ютуб ё набошанд. 20 соли 30 соли дар Россия кор мекунанд, пул надоранд ки инами як воқеа мешавад ку даррав мурда шидай ғарибо ёрдам кунед. Хай шид гап нест мурда да ёрдам кард. Мурдара чида Тоҷикистон набурдед? Саволи ман да ки ҷавоб метиҳад? И як роҳи пулкоркунӣ ай ғарибо ва миллати тоҷика дар пеши тамоми дига миллатҳо пас задан ай. Тамоми дига он проблема нест. Видеоро мемонед, тамошо кунед, фикротро нависед. Гӯш кӯ ту успокойся ка ҳақорат накун, бе ҳақорат гап зад. Ту гадои гадо. Ту гадо барои чӣ пули мурда мехӯрӣ? Бачат мурда? Бе мурда кӯ. Ту бачат мурд? Гӯш кӯ.